ассалому алайкум дӯстон. дар забони арабӣ истилоҳест бо номи иннин, яъне ҷавоне ки ба ҷимо алоқаи ҷинсӣ кардан қодир набошад. дар мо дар урфият чунин шахсеро номард мегӯянд. албатта бо хусти худованд рӯ овардан ба тибби суннатӣ имкон медиҳад ки тамоми иллатҳо бартараф карда шаванд, аз он ҷумла ба мардӣ баргардондани номардон. чӣ бояд кард? пиёзаки наргисро 3 рӯз дар шир тар намуда, баъд хушк карда соида бар поёни закар, яъне ҳамон олати мардӣ гузошта бастан лозим. ин боиси он мегардад ки боҳи марди аз ҷимо, яъне алоқаи ҷинсӣ оҷизшударо аз нав эҳё мекунад. баъд дигар тавсия, яъне дигар пешниҳоде ки мо мехоҳем кунем, мана ҳозир аввал мо як чиза мехоҳем таъкид кунем. мана ҳозир мода лозим мешавад савсани кӯҳӣ. ман ҳами савсани кӯҳӣ равғани ҳамин дар кор мешавад. ман ҳами савсани кӯҳӣ равғани савсани кӯҳӣ дар кор мешавад. ҳамина барои ҳами равғани ҳами мо ҳозир ҳамина равғаншам ҳаст тайёр. ман агар мо бинем ҳамин равғани ҳамина равғаншам ҳаст. лекин мо ҳозир пайдо кардем ман ҳами савсани кӯҳӣ худша, ман ҳами хиреша, мана мо ҳами чӣ хел равғана тайёр мекунем худмон. ина бо истифода аз равғани зайтун мо ҳамин равғани ҳами савсани кӯҳиро пайдо карда метавонем. чӣ хел? фарз кардем агар мода ним литр агар ҳамин равғани савсани кӯҳӣ дар кор шавад, мо чӣ кор мекунем? ман ҳами ним литр равғани зайтуна мо мегирем, баъд ман ҳами савсани кӯҳиро обда меҷӯшонем, як сар меҷӯшонем. ман ҳамина ҳамин оби ҳамина гирифта дар ҳамун равғани зайтун мо илова мекунем. баъд дар болои оташ гузошта ҳамин равғане ки бо ҳамин якҷоя шидагаи оби ҳамин қатӣ, об ҷӯшонидаи ҳамин қатӣ, ҳамина оташи пастда мемонем. паст бояд яъне ҷӯшидан гира ҳамон. вақте ки ҳамин оҳиста оҳиста ҳамин оби ҳамин равған бухор шид, дар натиҷаи ҳамин ҷӯшидан дар болои оташ ҳамин оби ҳамун равған бухор мешавад, ҳамун равған худаш мемонад. ана ҳамун равғани савсани кӯҳӣ мешавад. ана чӣ тарз тайёр кардани ҳамин равғани ҳамин. анака ҳамин равғана мо чӣ кор мекунем? 100 адад мурчаи калона дар 10-15 грамми ана ҳамин мода 10-15 грамм мана равғани ана ҳамин савсани даштӣ дар кор мешавад. дар 10-15 грамми ҳамин равған дар шиша меандозем. 3 ҳафта ҳамун шишаро дар афтоб мегузорем. баъд ҳамун равғанро гирифта ба қазиб, яъне ҳамун олати мардӣ ва атрофи он молидан дар кор. ҳамин боис мегардад ки боҳи гумшударо ба ҳаракат меорад ва номардонро ба мардӣ меоварад. ман ҳам чӣ хел як гиёҳи тамоман яке чунин иқтидори баланд дорад. ина дар бисёр чизо истифода мекунанд. хуб дигар тавсие ки мо мехоҳем кунем, дигар тавсия ҳамин ки барои касоне ки дар алоқаи ҷинсӣ яъне ҷимо оҷиз бошанд бениҳоят муфид аст. ана ҳамин пешниҳоде ки мо мехоҳем кунем, яъне 2 грамм фарфиён, 1 грамм мушки холис, баъд оқирқирҳо мана баъзе онҳоро мо мехоҳем нишон диҳем. барои чӣ ки вақте ки мо ҳам навор дар ҳамин чиза нишон медиҳем, ҳамин ҳам наворро ҳам вақте ки чашқатӣ мебинем, ҳамин боиси он мегардад ки дар як бор дидан ҳамун чиз дар майнаи мо, яъне дар хотираи мо нақш мебандад. ман ҳамин оқирқирҳош ҳоли мо нишон медиҳем. ана ҳамин чизҳоро ҳамаро кӯфта мебезем ва бо равғани гули хайрӣ ман ҳамин равғани гули хайрӣ ҳозир мо гули хайрӣ худша мана вай кардем. инам равғанаш ҳаст, лекин чӣ тарз тайёр кардани ҳамин равғани ҳамира ба монанде ки мо равғани савсани кӯҳиро гуфтем бо истифода аз равғани зайтун, ана ҳамин хел ҳаминам мо равғани ҳамира гирифта метавонем. ана бисёр осонай, ана ҳамин хел равғанша тайёр карда мешавад. барои мо такрор намекунем. ана ҳамаи ҳамиёро
якҷоя карда ҷӯшондан дар кор. баъди ҷӯшондан ҳамин чизи пайдошударо мо ба ҳолати мардӣ молидан дар кор. Ҳамин бисёр як давои аҷоиб аст барои тамоми яъне он шахсоне ки яъне дар ҳамин аз ҳамин яъне азоб мекашанд, яке дар ҳамин иллат оҷизанд, барои онҳо бисёр як тавсияи хуб мебошад. Боқӣ бародарон, дӯстон, меҳмонон дар амони худованд бошед.